مادری ورزشگر بودم خیلی دشوار است. دستگیرها بیشتر می بود ممکن ای 2 سال پیش سر میشیدم این چمپیون شد. بسیار چیزا نمیرسه اسباب‌های ورزش. بودن مسابقه‌ای که از حساب شرایط نبودن از مسابقه من نتونستم رفته. گریه بهادر را با همه گریه های خودم جنبش کردم. میگویند تو کودک گریه نکند مادرش بابای خوراک نمیتید. дар гузари 8 сари сол риштаи бокси мамлакат ба хазинаи дастмӯзаҳояш ягон нишони тиллои маъракаҳои фародуниёиро зам накарда буд. сар аз соли ҳунарнамоӣ ва барх шудани Ҷаҳон Қурбонов бар мақоми қаҳрамонӣ дар соли 2008 дар идома медали зарини Мавзуна Чорӣ ва соли 2010 ва соли 2011 бошад қаҳрамонии Анвар Юнусов дар чемпионати Осиё. Инак дар раси дигарбора рӯзи фирӯзу фархундаву хуш ва соли бобарору тиллоӣ аз мусобиқоти ҷаҳонӣ. шери жаёни дигаре дар майдони Фарруху Ории Конгории Тоҷикистон аз худ дарак доду сари ҷумла ҳамватанонашро буланд кард. Баҳодур Усмонов дар шумули мушзанони тозакору тозатулӯи субҳи хуршедии варзиш чун ситораи тобнок дурахшиду падид омаду рошноӣ кард ки дигар ҳар ҳамватане дар ин ватан аз кору ҳунару корномаи ӯ гуфтанду каломи мавзун суфтанду он рӯзи муниру муборакро неку фархунда хонданд ки бори дигар риштаи бокси ҷумҳурӣ аз дастоварди беназири тоҷикбачаи дигаре истиқбол кард. аз ин боб ва аз ин матлабу мавзӯъ поинтар мақсаду маром меангорему менигорему мепиндурем ки барои шумо ҳам писанду пазируфта мешавад. пас ҳолову ҳозир фурсати муаррифии қаҳрамони қисса фаро расида фақат дар ҳамин намоиш. таваллуди тифлаки тарғилу расидаи ба паю қадам бо исми Баҳодур ба санаи 21 декабри соли 1997 рост меояд. дар ин асно падару модари навзод ба далели ҳадияи дуввуми хонавода дар шумули шербачаи тоза ба масал аз шодии беҳаду андоза дар либоси тан намеғунҷиданд ки ту гуфтӣ он рӯзу он рӯзгор барои эшон аз ёдҳошон зудуда нахоҳад шуд. Баҳодурро беҳудаву бемақсад ном нанигоштаанд ду мумаи рӯзгордидааш, балки бо сад ҷаҳон умеду армону дуову дуруди наку барош исми Баҳодурро лоиқ донистанд то дар оянда ҳамешаву дар ҳама ҷода баҳодуру комгору музаффар бошад. модари омӯзгор ба ҷигаргӯшаҳояш аз азал хубу арзанда таълим доду онҳоро тарбият хуб кард. вақте Баҳодур дар муҳити оила аз худ як бачаи дидадарову часпон дарак дод, дигар дилгармиву шӯлаи чашмони муҳаббатвори варо волидонаш ҳам ба мушоҳида доданду хосту хоҳиши фарзандашонро рад кардан наёдистанд. лобал баҳри бароварда кардани завқу ҳавасу хоҳишҳои бачаи шайдояшон ҳар чӣ ки мехост ҳамонаш мекарданд. вақте ки 4 сола 5 сола буд, вақте ки бо кӯча мебаровардам, яъне ман фарзандумро беназорат намемондам, вақте ки кӯча мебаровардам аллаке мебинам ки аймун тарзи роҳгардиаш аллаке ӯ як хислатҳои хоси ба худаш дошт. ё ин ки агар кӯча мебаромад ҳамихел тарбия гирифтагӣ буд ки мисол ҷанг намекард ё бо ягон кас занозанӣ намекард. лекин вақте ки хона медаромад, вақте ки бародарашам варзишгар буд, ҳамун аз ҳамун дастпӯшакҳои ӯ, аз ҳамун ягон қуме ки дар як халтачае гузошта шуда буд, ҳамун хаёл мекунам ки камтар истифода мекард. Баҳодур ба бокс мароқу муҳаббат басту девонавор ба ҳамин пешаву пайраҳа дил бӯй дод.
вақте дар дуди 10 солагӣ қадам ниҳод, тамринҳоро соли 2009 дар толори Тоҷварз оғоз бахшиду шабу рӯзҳоро ба завқу аваз саргардони машқҳои тадриҷӣ сар меовард. ҳамин тариқ фурсату фосилаи фаротари 5 сари сол дар ин толор нозукиҳои боксро омӯхт ва дигар ба масал парончак шуда буд, ки дилхоҳ мусобиқаву маъракаҳои мухталифи варзишӣ чӣ дар Кӯлобу Хуҷанд ва дигар манотиқи кишвар бидуни иштироки ӯ намегузаштанд. баҳодури лабташнаи пешаву пайраҳа яксара ҳарифонашро мағлуб мекарду худ там ба таслим шудан намедод. ҳамин тариқ на ки як бор, балки бешумор унвони қаҳрамонии Тоҷикистонро моли ҳалоли худ кардааст. аз синни хурдсолии ман дар толори варзиши Тоҷварз машқ мекардам. Дар Музаффар Рустам якум мураббии ман буд. дар он ҷо 5 сол машқ карда чандин мусобиқаҳо баргузор гардид. ман аз синни хурдсолӣ баромад карда шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ. баъдтар дар синни 11 солагӣ нигоҳ кардам, ки худи ҳамон завқу ҳаваси Баҳодурҷон хеле зиёд шуд. баъд ба назди Лашкаров бурдем. он кас аллакай аз маҳорати ӯ камтар бохабар ки шудан, мин баъд ӯҳдадории ҳамин ваяша ба гардан гирифтам. хас аз синни 11 солагӣ аллакай Баҳодурҷон гӯем ки ба ҳамин намуди варзиш шуғл пайдо карда буд. дигар аз ин баъд ҷову макони майдондориву ҳунарозмоиву арсаҳои рақобатҳои ҳамвораи ӯ маъракаҳои муҳташами гетӣ буданду бас, ки ту гуфтӣ соли 2013 нахустин бор аз марзи меҳан Баҳодури Оҳанинтан бурун рафту дар чемпионати Осиё миёни наврасон ширкат карду аз худ маҳорати оливу истеъдоди воло манзур сохтан ёрист, ки туфайли надоштану набудани таҷрибаи кофӣ сарозер шуд аз саргаи қаҳрамонӣ ва ба ҳамин минвол монд армонӣ. дар он ҷо 4 рақиб доштам. якум рақиби ман аз давлати Ҳиндустон буд, дуюм рақиби ман аз давлати Хитой буд, сеюм рақиби ман аз давлати Монголия буд, чорум рақиби ман даври финалӣ рақиби ман аз давлати Ӯзбекистон буд. дар он ҷо 3 рақиб буридам, як финал бад, даври финалӣ бад бой додам. чаро бой додӣ? масалан омили ҳамин бой додан чӣ буд? аз ҳисоби ҳама тарафа соз буд, ҳама тарафа як буда, боксмон як буд. аз ҳисоби судя надоштем, гирифтан дар довар надоштем, дар узбек додам. камтар ноҳақӣ кардан. хай баъд он як сол пас қатъи амун соперникам бокс карда, ҳарифам бокс карда, ман онро буридам. дар мусобиқаи байналмилалӣ дар давлати Қазоқистон дар шаҳри Қарақанда буд баргузор гардид. ман онро дар он ҷо мағлуб кардам. вақте ки дар ҷумҳурӣ мусобиқаҳо мешуданд, бо медали тилло Баҳодурҷон бармегашт. қариб дар ҳамаи мусобиқаҳое ки баъди 16 солагӣ сар задааст, бо медали тилло баргаштааст. хеле барои ман як рӯҳияи тоза, як ҳамчун модар ман фахр мекардам ки чунин фарзанд дорам. медали ӯ аввал медалашро оварда ба гардани ман меовехтанд, чунки мегуфтанд модарҷон, ҳисси шумо дар ин ҷо хеле зиёд аст. бо ҳамин маром ҳаёти варзишии пуртазоду пуртакопӯи Баҳодури дилбохтаи бокс идома меёфт то замоне ки ба хосту хоҳиши дилаш Мирзо Шамсиев вори мураббии кордида падид омаду варо ба тамом ва ба шеваву услуби дигар ба шогирдӣ пазируфт. Мирзо Шамсиев ба гоҳи мусоҳиба иқрор омад ки дар нахуст нигоҳу назар шӯълаи ҳароратгунаи муҳаббати чашмони як бачаи бозуманди боксро мушоҳида карду ҳамроҳш баҳри омӯзиши бокс ҷиддӣ кор гирифт. моҳи феврал иштирок кардем дар мусобиқаи байналмилалӣ дар шаҳри Бишкек, Қирғизистонда.
ҳамонҷо дар 4 маротиба баринг баромада қаҳрамон шуда омадам. 2016 дар маълим Шамсиев ман тамрин кардам. Чандин мусобиқае ки дар байни калонсоло баромад кардам, аз тарафи маълим баромад кардам. Ман худам медонистам ки маълим тайёр карда метавонам, ман худам омадам пеш маълим. Медонистам ки шогирдояш чандин мусобиқае ки дар байналмилалӣ медидам ки таҷрибаҳои созшон медоданд. Аллакай медонистам ки маълим хеле маълим пурқувват аст. пеш маълим омада ман таъмин кардам. Мавзуна Чӯре ва Анвар Юнусов чандин шогирдое доштанд, пурқувват буданд. Мо ҳама қатъи маълим нақша кашидем ки мусобиқаҳода мо бояд тайёр шавем, рафта ҷои аввалро ишғол намоем. Бози рости гап фақат машқҳои дастаҷамӣ нарасидеста, камтар машқҳои дастаҷамӣ бошад барои чемпионати ҷаҳон тайёрӣ бинем. Машқҳои дастаҷамӣ ба мусобиқаҳои байналмилалӣ то чемпионати ҷаҳона бояд мо 3 та мусобиқаи байналмилалӣ равем. بانو فیضی ماه به حد بحر جگربندانش تلاش و تکاپو میکرد که هیچ نگفتنی و به کسی درک نکردنی. با گوی صحبت موصوف به اقرار آمد و اصرار میکرد که از عهد و آوان خوردی به چشم بهادر را مدام با پول آموزگاری و قرض و قواله از مردم به اکثر مسابقه های داخلی و خارجی روان میکرد و هرچی میخواست همانش را اجرا مینمود. وقتی که بهادر جان تمام بایگری را برای برادرش صرف کردیم، من خود آموزگارم، تا درجه ناموس کردم که به یگان کس مراجعت نمی کردم. لیکن وقتی که به سفرها می برآمدن، وقتی که به ورزش‌ها دعوت می شدن، من حال گفتن نمی توانم. شاید تمامی خویش و توار، تمامی دوستان من حال گوش می کنن، لیکن من این را به کسی آشکار کردن نمی توانستم. در خانه چی زندگی داشتیم یا چی وی بود که همون زندگی من زیادتی بود، میفروختم، تنها بهادر را راه افتاده نمی کردم. به کدام ورزشی باشد روانه می کردم. بهادر سر از سالی که راهش را به سرگاه مسابقه های بین المللی کشاد و روشن نمود، از همان فرصت همواره به قدر توان و امکان و مبلغ یافته و داشته در عرصه های جهانی مهارت آزمودن می‌آریست. من جمله به اقرار کارشناسان یکی از میدان‌های محتشم دیگر نیروسنجی او شهر بیشکک قرقیزستان مسابقه بخشیده به خاطره قهرمان اتحاد شوروی دوینشقول شاپاکوف بوده است که ارزنده هنرنمایی نموده بر مقام اول بر شده است. بهادر خیلی آرزو داشت که میخواست که با مسابقه بین المللی براید، جای اول گردد. مثلا بایاش تماشا میکردم و میگفتم که خیلی من خیلی میفهمونیم شد، میگفت خیلی من معلم هم میگم استاد میرزا کریمیش هم شب ما خودش میگه گفتم خیلی ببین ان شاء الله گفتم یکم جا میگیری. خیلی مادر بهادر از اون طایفه خوبان فرشته خوی بوده که بر ضم زخم ناسور جگرخواره جگرگوشه‌اش فیروز مدت 6 سال جوی و پیش کسی و خسی لب وا نکرده و دهان نکشوده و از دردهاش به جز راز و نیاز به پروردگار حرف و کلام دلش را به بنده باور نداشت. چون فرزندش فیروز به گوی شکستن ستون مهره از پای روان افتاد و از گشت و گذار ماند و به تمام عضو بدنش دیگر از حرکت ماندند. در یکی بازی ها غلطی داد. وقتی که وی غلطی در همون وقتی افتیش شد ستون مهرهش شکست. ما تمام بایگری که داشتیم همه اون رو فروختیم و فقط جان فرزند کلانی رو خریدیم. به زعم امین من نموندم که بهادر جان رو افتاده شوند، چون که یک شرایطی بود که از 2013 که تصور کنید که فرزند کلان از جایش خسته نمیتواند، با مبلغ با کمکی خیشون تبارون همسایه ها که به هندوستان بردیم و وقتی که جراحی کردیم اومدیم، تنها یک سخن رو من برای بهادر جان همیشه سردفتر کردم. بهادر جان
تمام هستیم رو برای برادر صرف میکنم، لیکن تو ورزش رو باید نپردازی، چون که این شغل تو، این برای فخر ملت من، تو باید این یک حالتی هست که برای تو خدا داده است. این رو هیچگاه تو فراموش نکنی. برای برادر من چی که دستم میبرد، یا خیش تور باشن یا همسایه باشن، کسی که نباشد، با کمک اونها بهادر ما دستگیری کردیم. برادر مایوبش فقط جوگا با خوب بچه وای را گشته و چی نمیکند. تمام هم مادرش کار میکنه، تا پدرش هم مایوب نه، از جراحی خستگی دم خانه است. تمام یک اویله کلون از پدر مایوبش، از برادر مایوبش 3 کودک مثال هم و مادرش نگاه میکند. بیچاره برای معلمگی چی میکند؟ ولی تا حد انتظاری و چشم امیدواری شفای تن و جانش را ندید، اما در هر صورت 1000 بار شکر بودگار. صحتی فرزان امروز از میان پایان کار نمی کند، لیکن او در زندگی دلگرم است. شاید همون مهربانی من رو می بیند، شاید همون صبرهایی که خدا در دل من انداخته است می بیند، شاید به من رو افتاده نشده دادر او رو الکی در جاده ورزش خودش یک دستگیری می کنم، شاید همین رو دیده او هم الکی به قطار ما زندگی کردن می خواهد. در همین اثنا و در میان همین ماجراها مادر از دستگیری‌های پیوسته و کمک‌های مادی‌اش در نسبت بهادرش برای پیشرفت و برای کار و بارش دست و دل نشست و دم قفا نزد. لابل می‌خواست علیرغم همه مشکلی‌ها بچه‌اش را در میدان‌های محتشم‌ترین دنیا ببیند و مهارت آزماید و هنرش را صیقل و سفته سازد. مادر بهادر بانو فیضی‌ماه روزگار گذشته شده زمان ناآرامی‌های کشور را از پیش دیده‌هاش به ساعت دور نمی‌سازد. این بیان حرف‌هاش معلومدار می‌کرد که چه سختی‌ها را اون عهد و آوان دیده و به چه روسا طاقت کرده که همه مردم شریف تاجیکستان می‌دانند. امروز فضای استقلال وطن، آسودگی و ثبات میهن و خوشروزی مردم تاجیکستان بس بود که روزی به 1000 بار به درگاه پروردگار شکر عرضه کنیم و در سایه غمخوری و دولتداری پیشوای معظم ملت پناه بریم و سیاست صلح‌جویانه و انسان پرورانه او خلاصه براریم. وقتی که جناب عالی تو این درجه که ما همه او از تحت نظر چشم ما گذاشت، اینقدر برای ملت خود، اینقدر برای خلق خود جانکاهی کردن، برای چی من یک مادری که اینقدر برای ملت خودم، برای دولت خودم یگان کارنمایی نکنم؟ امروز من همون مادرم که خوشبخت‌ترین مادری دنیایم. با عرض سلام دوستان و علاقمندان ورزش و دلباختگان بوکس. اکنون دوستان عزیز فرصتیان فرا رسیده است که ما شما را از رقابت یکی از مشتزنان معروف تاجیک بهادر عثمانوف معرفی نماییم. نماینده قزاقستان تولتایف است، یکی از ورزشکاران، یکی از مشتزنانی که بر مقابل بهادر عثمانوف مبارزه می‌برد. این بهادر عثمانوف است. بهادر عثمانوف سال 2016 در چمپیونات آسیا میانی ماه اپریل سال 2019 مکان و میزبان مسابقات محتشم فاروق الروی صحیح‌ترش چمپیونات آسیا شهر بانکوک تایلند انتخاب گردیده بود. تیاری‌ها خیلی خوب بود. ما در زال خطی محلی با امروی مربی هم 2 وقت 3 وقت مشق میکردیم، تعمیر میکردیم. ما باوری داشتیم که ایوس مدال میاریم، لیکن یکونجا باوری یکی نبود و یکونجا گرفتیم. هدفناک آواز سمراناک جان بس می‌نماید. در این چورابینی کشور ما را هیئت مکمل مشتزنان مقتدر و کسبی معرفی می‌کردند. من جمله به عضویت این دسته بهادر عثمانوف هم شامل بود. دعا و درود و نیایش و ستایش مادر بهادر که در هر فرصت و فاصله سر به سجده به درگاه پروردگار می‌برد، در این سفر به تن و جان جگرگوشه‌اش چو جوشن شدند و را از چشم بدبینان ایمنگر که تو گفتی در وطن مادر، در عرصه عنوانجویی پسر
ҳарду ба гоҳи эҳсоси қалби ҳамдигар ба як марому мақсад буданд ки кунанд нишони тиллоро тоҷи сар. то ай ҳамсояи кӯмак шуд, то ай хиштоварон кӯмак шуд. баҳодурҷоно аллакӣ роҳ афтода накардем. рӯй кардам, гарчанде маблағ қарз буд, хай ба фикрам ба наздикӣ ин қарз ҳамчун ҳамун бояд ки рӯӣ мекардам, ҳамин маблағ дастрас шуд, бо қарза бурда додем. инак баҳодур усмоновро ба ҷиҳати аз марҳилаи аввал озод буданаш дар рақобатҳои даври дуввум мебинем ки дар вазни 64 килограмм бо намояндаи кишвари ҷопон далсуки нариматсу муҳориба анҷом дод. ба иқрори баҳодур ба ҷиҳати таҷрибаву бурзу бозуи бешаш то ҷое аз ӯ чашми ҳарос ҳам дошт, чаро ки дар гузашта аз ҳунару маҳорати ҳамтои хеш ба қадри зарурӣ огаҳӣ дошт. ҳарафи пурқуввати ман якум рӯз буд, бо ҷопон буд. вай хеле варзишгари пуртаҷриба буд, бисёр баромад карда буд дар мусобиқаҳо, вай ҳама мешинохтанд, синни солшам калон буд. ман якум рӯз қатъи ҳамон ғалтидам. аз ҳисоби ман ёштар вай камтар синни солаш рафтагӣ, ҳамон ҳисоб ман онро мағлуб кардам. сахт қоидаи бокса шикаста кор кардагӣ буд. сайраш қатъӣ мерафт, ҷанг мекард. якум раунда худаша зада, қошиша дарид, баъд хунаш бисёр биромаду манъ карданд бокса. ҳарифи якумашро зад, баъди ҳамон ман боварӣ доштам ки якум ҷуръа мегирад. ҳамин тариқу бадин шевазу розмоӣ баҳодур роҳашро ба даври чорякниҳоӣ ҳамвор намуду бо мушдани туркман Туғулбек Пазиев рақобат карду ӯро ҳам мувоҷиҳаи шикаст сохту ба нимфинал рафт. дуюм рақиби ман аз давлати покистон буд, сеюм рақиби ман аз давлати қазоқистон буд. даври финалӣ рости гап дар финал вай камтар судиё нигоҳ накарданд, вай калақати доваро калақати дуромад, чанд калаки зад, қошои ман амунҷа дариданд, огоҳӣ медоданд, огоҳӣ надоданд. ҳамин ҳисоб хай ман дар дуни ринг ман гуфтам бояд кори хуб кунам. ҳамин ҳисоб мо қатъи маълим гапзанон карда будем, чӣ хеле кор кардан дар кораи ҳарифи маро дида буд маълим, маро гуфтад ки чӣ хел кор кун, чӣ хел кор накун. мо ҳам хеле нақша кашида будем қатъи маълим. мегардад қисмати финалӣ аст. таърихи бокс баъд аз 8 сол ба қисмати финалӣ баромадани ҷавони тоҷик дар чемпионати Осиё баъд аз Анвар Юнусов, Баҳодур Усмонов имконият пайдо кардааст ки ба қисмати финалӣ чемпионати Осиё барояд. ҳарчанд Баҳодур Усмонов солҳои 2012 ва соли 2013 дар чемпионати Осиё миёни дар ин марҳила ӯ бо варзишгари қазоқистонии Саматали Толбатаев нилӯсанҷӣ намуду варо низ аз идомаи рақобатҳо бенасиб карду дар финал бо боксчии кишвари Урдун Абада Ал-Касбей ба майдон омад. рақобати дуи варзишгари моҳир пуршиддату ҷаззоб сурат гирифт ва дар натиҷа Баҳодур Усмонов бар ҳарифи чоруми худ пирӯз омаду унвони қаҳрамониро ба номаш ихтисос доду нишони тиллоро овезаи гарданаш дид. хеле хурсанд шудам, ки хеле дуо мекардем ки бародармон ҷои аввалро бигирад. рости гап тамошо намекардам, худаш қатъи баъди ҳар як бой мада занг мезад, мегуфт ки каротан задам, ина ира задам, иншолло пага қатъи вай бой дорум, қирғиз қатъи мегуфт, қазоқ қатъи. ҳамхе мада занг мезад мегуфта. мо хеле хурсанд мешудем. вақте ки ҳамин рақобат ҳам мешавад, уҷа чихе бояд маълим қатиш бошад.
айму маълим рӯӣ намекунам мисол маълим қатиш равад, маълим бояд қатиш бошад, қатиш рӯӣ кунам. Ай бисёр мусобиқаҳо мера маълим қатиш инаме аз Осиё рафт, дидед маълим набуд, Мирзо Каримович қатиш набуд. мирзо шамсиёв ба суоле оне ки оё варзишгарони тоҷик дар риштаи бокс метавонанд қаҳрамони ҷаҳон ё ҷоизадори бозиҳои олимпӣ шаванд, чунин посух гуфта буд: ба шарте ки варзишгарони мо дар машқҳои дастаҷамъӣ ширкат намоянд. Дуввум, қабл аз чемпионати ҷаҳон бояд дар 2-3 мусобиқаи байналмилалӣ иштирок варзанд. Сеюм, роҳбарони федератсия бояд дар чемпионати ҷаҳон ҳузур дошта бошанд. Ҳамчунин дар мусобиқаҳои фароҷаҳонӣ, аз ҷумла дар бозиҳои олимпӣ бояд аз кишвари мо доварон ҳаққи ширкат ба даст биёранд ва пуштибони варзишгарони мо шаванд. Ин дар ҳолест ки мо як нафар довари дараҷаи байналмилалӣ дорем, Мансур Муҳиддинов. ӯ дар чемпионати Осиё доварӣ кард, вале то ҳол норӯшан аст ки оё дар чемпионати ҷаҳон, ки моҳи сентябр дар шаҳри Екатеринбурги Россия доир мегардад, даъват мешавад ё на. бисёр чизо намерасанд дар варзиш. Якум, машқҳои дастаҷамӣ ва мусобиқаҳои байналмилалӣ намерасад. Кам мераванд, кам иштирок мекунанд. Агар ки дигар давлатҳоро бинем, Қирғизистон сар карда, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Қазоқстон ва ё як сол ба 280-290 рӯз машқ мекунанд, машқҳои дастаҷамӣ. Иштирок ҳар моҳ ё ки як моҳ пас иштирок мекунанд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ. ҳар сол варзишгар аз 6 то 8 мусобиқаи байналмилалӣ доштанаш дар кор. 15 то 25 маротиба дар ринг иштирок карданаш дар кор. ин мода намерасад. Барои ҳамин чанд мусобиқаи нағз меша, мусобиқаое ки класс ая ида ҳатман пеш олимпиада рафтан дар кор, ҳатман вай мешад ки намеёбад сум. Барои рафтан пул намеёбад, нест маблағ, намеёбад. дар паҳлӯи тарозуи ман ҳамаи проблемаи зиндагиам як тараф, лекин проблемаи баҳодурам як тараф аст. ман намехоҳам ки фарзандам роҳ афтода бошанд. баҳодур бо нишони тилло ва унвони қаҳрамонии Осиё ба ватан баргашт. Дар дили шаб дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе шумораи зиёди истиқболгирандагон интизори қудумҳои мубораки баҳодур буданд. гулу гулдаста ва меҳру муҳаббати хонавода варо дигарбора рӯҳбаланд мекарданду ҳеҷу ҳаргиз дигар он лаҳзаҳоро ба гӯшаи фаромӯшӣ намедиҳад. рости гап, дар маро вақте пешвоз гирифтам, ман якум бори хеле ҳиссиёта дидам. намешавад гуфта, аз хурсандӣ надонистам чӣ кор кунам. ҳамин ҳисоб ташаккури зиёд барои ҳама ки манам хеле дастгирӣ кардам. ҳам хеле дастгириҳо боша, мо дар мусобиқаҳои ҷаҳон, дар дигар мусобиқаҳо мо парчами тоҷикистонро баланд мебардорем. ман як лаҳзае ба берун назар кардам, инқадар ҷавоное ки баҳодурҷонро дастгирӣ карданд, инқадар ҷавоное ки шогирдое ки чандин сол хатм кунонда будам, чӣ хел онҳо барои пешвози фарзанди ман омада буданд, ман ҳеҷ вақт фаромӯш намекунам. ман фахр мекунам ки омӯзгорам, ман фахр мекунам ки модарам, ман фахр мекунам ки модари варзишгарам. пешвоз гирифтем қаҳрамона. Чӣ хел пешвоз мегиранд? Хурсанд, ҳар як кас хурсанд, медонанд ки қаҳрамони Осиё омад. агар вай медал намеёвард, мисол бой медод меомад ва ҳеҷ кане пешвоз мегирд, ба ҳам хе мемонд тамом. хайна баксиё наёвард медал. тибқи гуфтаи Мирзо Шамсиёв, барои варзишгари касбӣ дар дараҷаи аввал шавқу ҳаваси дуболои тамрин ва ҷаҳду талоши ҳамвора нақши калидӣ мебозад. варзишгар новобаста ба ҳолати мавҷуда бояд мудом пайи амалисозии нақшаҳояш бошад, аммо дар ин асно ҳарчанд ҳолову ҳозир шарту шароити мусоиди тамрин то ҷое мавҷуд мебошад, лек то ҳанӯз як қатор мушкилоту монеаҳое мавҷуданд ки боиси костагии кор мешаванд. барои мисол нарасидани олатҳои варзишӣ дар толори тамринӣ ва бидуни таъмир боқӣ мондани ҳамин макон омили дигари каммуваффақиятӣ ба шумор меравад. якум, ҳар як варзишгар агар ки хоҳад ягон чӣ шавад, ин шароит ба нигоҳ намекунад.
омада машқ мекунад, агар ки ният доштагӣ бошад. барои ҳамин мо медонем ки дар худи Америка, дар дигар ҷо ҳамин шароит қатъӣ машқ карда чемпион мешаванд. Якумин бор варзишгоҳ хоҳиш дошта бошад, вай фарқ надорад бай зали хушрӯ зали безеб аст, хоҳиш бошад. Дуюм ин якумин маълим аст, мураббӣ аст ки дар ҷои машқ наметад, вай дар кор нест, фақат маълим бошад. Маълими соз бошад ки тайёр кунад дар мусобиқаҳо рафта ҷои аввалро ишғол кунад. Маълими хуб бошад. Ман аз маълими хубам аз замин то осмон миннатдорам. Маълим хеле маълими пурқувват аст. Иншоалло мо дар чемпионати ҷаҳон мо нақша каштагем, қатъи маълим тайёрии хуб мебинем, машқҳои дастаҷамӣ мешавад. Тайёр мешавем, мерем ба чемпионати ҷаҳон, айусу ба медал парчами тоҳистонро баланд мебардорем. Дар кор бисёр чиз дар кор. Душ, баъде ки тамрин буд шуд, душ ба дар омада, обозӣ карда хона барафтан. На ки машқи буд шуд, чизошо мепӯшаду хона барафта хонада шустушӯй мекунад. Фақат чемпионҳо ҳамонҷа тайёр шад, яъне зале ки ҳеҷ чи ҳами як ринги мисол ва 30 сола шид ва ринг чи шид, мисоло римон карда. Ин ҳамон одами гӯя машқ кунам, мақсад мона толори тамрине ки ин ҳами як рӯш ҳам боша, одам мешавад чемпион. Одаме ки агар цел мақсад надошта боша, агар зале ки ҳами қиматҳо боша, ҳами тамринои ҷои зур боша, ҳеҷ чи намешавад. клуби варзишии ҳоҷи шариф баҳодур усмонов ва мураббияш мирзо шамсиевро бо ҳадияпулӣ дар ҳаҷми 50 000 сомонӣ, 25 000 сомонӣ ба ҳар кадоме қадрдонӣ намуд. мукофоти мазкур дар бинои Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон зимни як маросими бо тантана аз ҷониби роҳбари клуб Эргаш Муҳаммадбеков ба Баҳодур Усмонов ва Мирзо Шамсиев супурда шуд. дар ҷаласа кормандони Кумитаи Кӯрбу ҷавонон ва варзиш ва дигар нафарони масъул иштирок доштанд. خودش من اومد و خطی من هم صحبت شد گفت که من همه در تلویزیون شتگی در خونم تماشا داشتم ببینم که توجیک هم خیلی بیرق خبر داشت دیدم بوکس با واسطه اون کس پلان خودم خستم اومدم خودم و خودش و مربیش ده همیرا همچون توفه شخصی عینوم خودم همیرا دادم به همیو که پرچم برداشتم و همیو خیلی به دستم خیلی توجیکم خیلی بچه پسر بچه мақсаду мароми ниҳоии Баҳодур Усмонов ва мураббияш Мирзо Шамсиев ширкату пирӯзӣ дар чемпионати ҷаҳон ва ба даст овардани роҳхати бозиҳои Олимпии Токио 2020 будааст ки ба иқрори ин коршиноси кордон барои роҳ ба Олимпиада паймудан як қатор корҳои дигарро бояд сомон дод. Рости гап ози мо фақат нақшамон дар чемпионати ҷаҳон аст. Дар чемпионати ҷаҳон то панҷум ҷора агар ҷо гирӣ дар Олимпиада роҳат метиҳам. Рости гап бози фақат мо дар чемпионати ҷаҳон кӯшиш кардастем ки дар онҷо медал биёрем, дар Олимпиада роҳатиам буда. Ҳозиражба мана аз 3 то 9 июн дар шаҳри Атрау Қазахстон ба мусобиқаи байналмилалӣ ҳаст. ҳамонҷода иштирок карданаш дар кор. моҳи сентябр ба чемпионати ҷаҳон мешавад. пеш аз чемпионати ҷаҳон ками 2 маротиба зиёдтар 3 маротиба дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок карданаш дар кор. ҳар як варзишгоҳ дар худаш як мақсад дорад ки дар он мақсад на чемпионат Осиё, чемпионати ҷаҳон, Олимпиада ба ҳам рӯзо расанд. машқҳои дастаҷамӣ иштирок карданаш дар кор 15 то 21 рӯз дар миёнакӯҳӣ рафта иштирок карданамон дар кор. ҳамиқа нақша дорем. Осиёро медалаш овардем. Дар оянда ки нақша дорем ки медали ҷаҳонро биёрем. вақте медали ҷаҳонро овардем бо нақшамон дигар мешавад ба Олимпиада.